ассалому алайкум, ҳамватони азиз. муроҷиати ман ба волидайни муҳтарам ки бояд ки фарзандонамон мо ҳамамон меҳр муҳаббати хештовору дар дилашон ҷӯ кунем. дар бораи мисол ки тавои хола, ама, амакӣ бояд ки бароша қисса кунем. модари ҳамати ман доим мода қисса мекард ки хештавори модари падаритон як хел пешвоз гирем, лек хештавори падаритон таоми бегӯшт намехӯранд. модарам фаҳмида будам. баъд ана якум дуюмиш ки як ҷиянам мегӯяд ки ин аз одам худаш вобастагӣ дорад. Не, ин нодуруст аст. Падару модар бояд ки дар дили фарзанд бояд ҷо кунад. бинед ки ҷияни ман дар бораи амакаш маълумот надорад. дар бораи бародари хурди ман мисол ки 25 сол аз мегузаштааги ба қатл расонданд, намедонад ки амак доштам, амак на падар на модар дар бораи амак қисса накардем. баъд аз ман пурсид ки мара қисса кунед ки мо амак доштам, чӣ гуна инсон буданд. акнун бинед ки дар ин ҷо қисса вабаста. ман агар ки мисол ки намегуфтам ҳамун ҷияни ман намедонист ки амак дорад. падару модар бояд ки ба фарзанд қисса кунанд ки ҳамихе амак дошт, ҳамихе амак буд, ё ки ҳамихе хола дошт, ҳамихе хола буд, ё ки ҳаст, бояд гӯем. баъд намешавад ки мисол ки фарзанд калон шуда ҷо медиҳад ки ва ама дошт надошт. мисол мисол ина ман пурсидам ай модар падарам, ҳама гузаштагонамо медонистам ай падару модарам ки гузаштагони мо киё буданд, чӣ буданд. боз ҳамаи аҳли оила аз ман мепурсанд ки бобо калон чорум панҷум пурс чӣ ном дошт, момо калон чӣ ном дошт, чӣ касб чӣ ҳунар доштанд. ҳамчун таърих ман ҳамашро медонам, вале ман чӣ будам, чӣ мегӯянд, хеле чолокона ҳар чиро мепурсидам аз модарам, аз падарам. Мепурсидам ман. Медонистам. Не ки фарзанде ки намепурсад падару модар, якумш. дуюмш, падару модар намегӯяд, ӯ намедонад ки амакош буд, бобош кӣ буд, бобо калонаш кӣ буд. бояд ки мо фарзандонмон бояд қисса кунем ки донанд амакиёшона, амоошона зиндаанд, ё ки аз мегузаштагианд, бобо, биби, аз ҳар ду тараф. холош кияй, тоғош кияй буданд ё ҳастанд, ба чӣ кор машғуланд, бояд ки донанд. қисса кунем, бояд донанд ки ғоибона меҳр пайдо кунанд. барои ҳамин бояд ки қисса кунем дар даназашон. қисса накунем, ягон ҷо медонанд ки ё ҳастанд, нестанд. ин асос. дуюмиш ки баъд ба назди мисол ки амаки омаданд ҷиянҳо, бояд ки меҳрубонишон кунанд, дӯстдоришон кунанд ки бибинанд взаима чӣ мегӯянд, аз ду тараф ки меҳрубонӣ гирифтанд. меҳр кард ҷияна бо амаки, холаки, тоғои амаки ки бо меҳр дод дар ҷавоб, баъд вай робита мустаҳкам мешавад. ҷиян дӯст дораву мисол ама дӯст надора, робита мустаҳкам намешавад. ё ки ама дӯст дора, ҷиян дӯст надора, робита мустаҳкам намешавад. меянд ки аз ду даст садо мебарад, мехоста аз як даст садо намебарад. дӯстӣ аз ду тараф аст. тоғо, хола ҷияна дӯстдорӣ кунанд, ҷиянҳоам хола, тоғоро дӯстдорӣ кунанд, робита мустаҳкам мешавад. ама амакӣ ҷияна дӯстдорӣ кунанд, ҷиян ама амакиро дӯстдорӣ кунанд, дӯстӣ мустаҳкам мешавад. аз як тараф дӯстӣ намешавад. дӯстӣ аз тараф намешавад. барои ҳамин якумш ки асос ки падару модар бояд ки фарзандонро бохабар кунанд. дуюмиш ки ду тарафа бояд дӯстиро нигоҳ доранд. сеюмш агар накунад падару модар қисса накунанд, дӯстӣ накунанд ду тарафа, оқибат оҳиста оҳиста рафта рафта аз байни дӯстӣ, хештавориву ҳама бар ҳам мехӯрад. хоб, зинда саломат бошед. лайк мондан, подписса фаромӯш накунед. меҳрубонӣ дорам аз шумо.